телефоне ки 200 мегапиксел камера дорад, 5000 мАч батарейка, дар муддати 19 минут айнол то 100 пир мекунад, 120 ватта турбо зарядка дорад. И бошад телефони Redmi Note 13 Pro Plus. Бисёр одамо дар комментария менависанд ки нашоти телефони Redmi Note 13 Pro Plus обзор кунед. Мо ахир бошад телефони Redmi Note 13 Pro ра барои шумо обзор мекунем. Пешай видеора тамошо кардан бошад, якта кнопкаи лайкамон, якта лайкмон ва дар канал обуна шудамон ва дар ҷа бошад мо телефони Redmi Note 13 Pro Plus барои шумо обзор карда мегзарем. Ини дута наушник просто даиҷа мондаги нест. Ё бошад барои комментария нависанад ва барои лайки мондагӣ. Ба наздикӣ иншаалло 15000 подписчик мешавад канали Realphone Moskva. Бо дар 15000 шуда бошад падарка мемонем ва барои ҳамин видео лайк мондагӣ ё комментария нависагид дута ҳамин наушник барои худ падарка. И падаркара просто пул намети, мо хумо равон мекунем, дар дига шаҳрам боши равон мекунем, просто палчат мекунӣ, наушника дар гӯш мемонӣ, гӯш мекунӣ, тамом. Просто ҳозираш лайкамон, комментариямон, рӯзу шомат махда аниқ мекунем, дар эфир гап мезанем ки шитсоиби наушник. Ва ака обзор мекунем телефони Redmi Note 13 Pro Plus. Чихед номуш дрози бадаян 13 Pro Plus 5G. Телефона нормально кор мекунад ва як бора кага бишна телефона ҳуй мекунем, коробка жёсткий бадай промадаи корпус телефони Redmi Note 13 Pro Plus 5G ва якм жа ҳуй мекунем ки ҳамин коробкае ки ҳастад фақат медонам бачаҳое ки Redmi мехаранд чӣ хол ҳаста қадди документҳои худаш бисёр телефонҳое ки обзор кардагем дута документи Redmi ва ҷа бошад чӣ холи Redmi Note 13 Pro Plus аст сразу обзорша кунем бигзарем. Коробкаш аст и бошад чӣ холи сиёҳош, ҷа бошад симак барои симкарта ҳуй карданакаш ва ҷа бошад ай ҳама ҷое ки мада маъқулай и бошад 120 ватта турбо зарядка дар муддати 19 минут пур мекунад. Вот анаи 120 ватта турбо зарядка қати кабелаш 20 зарядка турбо зарядка метад ё бошад блок қати кабелаш чизи ай ҳама муҳимшамияй ва ҷа бошад телефони Redmi Note 13 Pro Plus 200 мегапиксел камера, дисплей 1.5К 120 ГГц, AMOLED экран Full HD Plus кор мекунад, Mediatek Dimensity 7200 Ultra, аккумулятор 5000 мАч и зарядка 120 ватта 20 зарядка Hyper G. Ма англиси хонда наметонам. Защита от воды в IP68. Короче, дар дриёв 100% кор мекунад, дар муддати 1 соат 2 соат дар чуқури 1 метр 2 метр кор мекунад. Метонем бемалол дар дриёв бассейно обозӣ кардан гирем. Короче, бания метонем обозӣ дар қатиш бидрои обозӣ кунем. Ва ҷа бошад ҳуй мекунем телефона опа. Рафтем ҳуйш кардем. И бошад телефони Redmi Note 13 Pro Plus ба фикрам чорум бора гуфтам телефони Redmi Note 13 Pro Plus. 200 мегапиксел камера ҳам хеле дизайн дорад, ранги сиёҳ, сафед ва фиолетовый цвет мешавад. Инҷаш бошад ҷои Type-C заряднакаш, ҷои симкарта ва прямо барои шумо ҳуй карда метавонем. Ду симкарта мебарад ё ки як симкарта, як флешкарта мебарад. И телефони Redmi Note 13 Pro Plus. Ана ай пара ё ки симкарта мемони, ай пара бошад не дута симкарта мебурдай, тамом флешкарта намебурдай. И телефонда дута симкарта мебарад, тамом. И бошад ҷои заряднакаш, Type-C гуфтум, ҷои наушник, ай поён ва ай боло дорад. Инҷа бошад барои управлят кардани техника, телевизор, холодильник, ҳамин чизода. Ва аввално экранаш гаштагӣ дар рӯш плёнка заводской задагиай. Ва иниш бошад чихолаш. Чихолаша мезанем ва дар комментария нависем ки чӣ хелай телефон қати чихолаш. Инҷа бошад фонари. Вози мебинем як телефона гирон карда мебинем телефон чӣ хел кор мекунад ҳамаша. Мара не ака ани расчон как. Ваҷа бошад настройкаша мекунем. Ба фирм шон дар код нест. Ҳамин бошад настройка сразу одамое ки телефона харидорӣ мекунам ки актив карда монанд. Телефона гирон кардем шидем. Ваҷа бошад прямо дрома фронтальный камераш вообще зур мегирад. Красавчик. Анҷа бошад вақт суратгирӣ DX меравад ва 4X пеш меравад. Ҷа бошад бо наздикиш мешид 10X мешавад. Какая красота. Гапна закай. Ва ҷа бошад 10X пеш меравад, ана бошад 0.6 поли магазина мегирад.
ва ана ин бошад гуфта гузаштем фронтални камераш анҷош бошад 200 мегапиксел 100 мегапиксел ва дар комментария нависен чӣ хеле суратгиракаш ну агар дар живой биқапӣ вообще качествоаш хушрӯ мегирад. вот ана бошад тарзи хондан дар ютубаш ва шумо ана бошад экранаш качество экран якша боло кардем хитон баҳо бутен ку чӣ хеле ана бошад тарзи калонкаш чӣ хеле баланд мехонад ай поён ва боло мехонад. ин бошад телефони Redmi Note 13 Pro Plus буд. Барои харидорӣ кардани телефонҳо бошад номеро дар рӯи экран метавонед бемалол муроҷиат кунед. ай магазини Riafon нархҳои ин телефонҳо бошад памяти 856 га нархи имина ҳозираш бошад 32000 рубл месад ва памяти 12 ба 512 гаш бошад 34000 рублай. но лучши дар инҷа бошад телеграм канали мо. дар телеграм канал метавонед бигзаред нархномаи ҳама телефонҳоро мебинед дар телеграм канали Riafon Москва ё ки дар WhatsApp нависед шумо да гап занед ки ссилкаи телеграмтонро партоед мо шумода равон мекунем. адреси мо бошад метро Бутурская выходи 4 торговый центр Зеленый. метавонед бемалол биёи як хабармо бигирӣ як телефонам бигирӣ бизани баре барати ман бошӣ.